سرخط مهمترین خبرها. مقامات سبب‌های بالوروی نرخ گوشت را در تاجیکستان گفتند. بازداشت 2 نفر در دوشنبه برای پهن کردن دلارهای قلبکی. و تاجیکستان به مردم غزه کمک می‌فرستد. салом бинандагони азиз, навиди бомдодиро бо охирин хабарҳо аз студияи душанбегии радиои озодӣ тақдими шумо мекунем. имрӯз 9 феврали соли 2026 аст. вазири корҳои хориҷии тоҷикистон гуфт ки кишвараш рӯзҳои наздик корвони ёриҳои башардӯстонаро ба мардуми ниёзманди ғазза равон мекунад. ба гуфтаи вай ин ёриҳо аз тариқи ҷумҳурии мисри араб ба ғазза расонида мешавад. вазири тоҷик ҳарчанд нагуфт ки ин ёриҳо аз чӣ иборатанд, аммо зикр кард ки тоҷикистон аз нахустин рӯзҳои оғози низоъ дар ғазза ҷонибдори ҳалли сулҳомези ин низоъ буд ва ҳаст. тоҷикистон дар моҳи январи соли 2025 ҳам дар доираи ташаббуси башардӯстонаи чанд кишвари узви созмони исломии амнияти озуқаворӣ барои бартарафсозии мушкилоти шадиди норасоии ғизо дар ғазаи ҷангзада 200 тонна орд фиристода буд. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон он замон гуфт, ин иқдом аз сӯи кишварҳои узви созмони исломии амнияти озуқаворӣ дар ҳамкорӣ бо ташкилоти хайравии Урдун амалӣ карда шуда, ба он Қазоқистон, Озарбойҷон ва Бангладеш низ ҳамроҳанд. як ҷунбиши мухолифи ҳукумати тоҷикистон дар хориҷ ҳодисаи боздоштгоҳи Хуҷандро маҳкум кард. дар ин воқеа ки рӯзи 31 январ иттифоқ уфтода, вале мақомот на хабари расмиашро доданд ва на ҷузъиёташро бармало карданд, ба иттилои манобеи радиои озодӣ 3 зиндонӣ кушта шуданд. гурӯҳи 24 рӯзи 4 феврал дар изҳороте аз сценарияи ба гуфтааш такрорӣ дар зиндонҳои кишвар ибрози нигаронии ҷиддӣ кардааст. дар солҳои ахир ҳар боре вазъияти сиёсӣ ва иҷтимоӣ дар кишвар муташанниҷ мегардад, мақомоти расмӣ аз рух додани ошӯб дар зиндонҳо хабар медиҳанд, гуфта шудааст дар изҳорот. манобеи радиои озодӣ рӯзи 3 феврал хабар доданд ки дар як тирпаронӣ дар боздоштгоҳи шаҳри Хуҷанд камаш 3 зиндонӣ ва 1 нигаҳбон кушта шуданд. бо гузашти бештар аз як ҳафта аз ҳодиса, идораи зиндонҳои вазорати адлия дар ин бора хабарӣ надодааст. як санҷиши хадамоти зидди инҳисорӣ дар бозорҳои кишвар маълум кардааст, ки соли равон нархи гӯшти гов 11% ва равған 22% боло рафтааст. сабаби асосии болоравии нархи гӯштро мақомот ба кам будани чорво ва воридоти камион пайванд доданд. нархи 1 кило гӯшт аз 120 то 200 сомонӣ арзиш дорад. санҷиши хадамоти зидди инҳисорӣ 20 номгӯи маҳсулоти зарурӣ барои сокинонро фаро гирифтааст. хадамот мегӯяд нархи картошка, пиёз ва тухм ҳам таи ин муддат боло рафтааст, аммо тибқи хулосаи санҷиши ин ниҳод нархи гази моеъ 26% ва орди навъи якум беш аз 9% арзон шудааст. арзиши шакару биринҷ ва шир ҳам ба иттилои ин хадамот аз 1 то 5% поин рафтааст. ҳайдаралӣ раҷабзода, раиси хадамот, дар ҳузури хабарнигорон гуфт, санҷиши ин ниҳод барои муайян кардани сабабҳо ва пешгирӣ аз болоравии нархи маҳсулот дар бозор маълум кард, ки аз сӯи тоҷирон ба маблағи 5 миллион сомонӣ қонунвайронкунӣ ошкор шуд. аз ин ҳисоб 2,6 миллион сомонӣ ба буҷаи давлат баргардонида шудааст. шикоят аз болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввал дар бозорҳои кишвар зиёд аст. нархҳо махсусан дар арафаи иду ҷашнҳо якбора боло бурда мешаванд. мавзӯи поин будани суръати интернет дар тоҷикистон дигарбора ба баҳс кашида шуд. ин бор дар нишасти хабарии Оҷонсии инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон. масъулини ин ниҳод инро як мушкили асосии соҳа номидаанд. дар тоҷикистон танқид аз сифати пасти интернет ва нархи гарони он чандин сол аст вуҷуд дорад, вале зоҳиран ҳалли худро намеёбад. алишер зарифӣ ва шаҳлои абдулло мавзӯъро идома медиҳанд. оҷонсии инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон суръат ва сифати интернетро дар кишвар яке аз мушкилиҳои соҳа арзёбӣ кард. самти мо бо ин бисёр вобастагии зич дорад, яъне медонем ки гузариши рақамӣ бе суръати сифати интернети ғайриимкон аст. ки ҳамина гуфтанем ки асос ба фикрам бо мақоми ваколатдор гуфтан сабоисишам ки талабот зиёд шудааст аз рӯз то рӯз ва инҷо агар ки ба мисоли интернети мобилӣ гирем, компаниёе ки аллакай иҷозатномаи фаъолият доранд будадор гардиданд ки бо ҳамон инфраструктураи зарурӣ, бо ҳамон насби таҷҳизотҳои 4G
дар оҷонсии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ гуфтанд, бо ин вуҷуд дар кишвар низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ таҳия шуда, дар беш аз 850 мақомоти идораҳои давлатӣ ва зерсохтори онҳо мубодилаи мукотиботи бидуни коғаз фаъол мебошад. ин ниҳод аз роҳандозии портали ягонаи хадамоти давлатӣ хабар дод, ки ҳадафи он таъмини шаффофият ва рушди ҳукумати электронӣ будааст. мо медонем ки зиёда аз 100 000 шаҳрвандон ҳар сол аз ҳамин хизматрасонӣ истифода мебаранд. дар ин ҳолате ки танҳо тавассути портал ҳамин 100 000 шаҳрванд аллакай аз айниятони мегзаранд, дар портал истифода мебаранд, ҳамин хизматрасониро ки гирифтанд аллакай дар ин портал шинос мешаванд бо дигар хизматрасонӣ, ки бо чунин тартиб мо мехоҳем тезтар порталро омови гардонем, ки шаҳрвандон аз ин истифода баранд. ситоиши раиси оҷонсӣ аз роҳандозии хадамоти гуногуни электронӣ дар ҳолест, ки сокинон борҳо шикоят намуданд, ки бо далели паст будани суръати интернет наметавонанд амалҳоеро ба мисли пардохти пули барқу об ё андоз саривақт анҷом диҳанд. шикоятҳо аз дастрасӣ ба интернет ва суръати сусти он ҳамеша дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ ба назар мерасад. ба иттилои хадамоти алоқаи Тоҷикистон, соли сипаришуда бештар аз 5700 арзу шикоятро аз сӯи сокинон дастрас карданд ва дар аксари онҳо аз сатҳи хадамоти мобилӣ ва суръати интернет дар шаҳру навоҳии кишвар норозигӣ карданд. дар нишасти матбуотӣ раиси оҷонсии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ низ хабарнигорон ин мушкилро ба миён гузоштанд, ки бо суръату сифати интернете, ки дар кишвар аст, чӣ гуна рақамикунонӣ рушд хоҳад ёфт. дар соли 2025 беш аз 180 нафар дар куллу дарёҳои Тоҷикистон ғарқ шуданд. аз ин теъдод 26 нафар кӯдакони то 10 сола ва 66 нафар ҷавонони аз 17 то 35 сола буданд. Раҷабалӣ Раҳмонарӣ, раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании кишвар, ин оморро нигаронкунанда хонда, як сабаби маргу мир ва ғарқшавиро дар камбуди маконҳои бехатар барои обозӣ номид. ин мақомдори тоҷик афзуд, онҳо соли 2025 пешниҳод карданд, ки шумори ҳавзу маконҳои обозӣ дар кишвар бештар карда шавад ва барои ин аз ҳамкорони рушд ҳам кӯмак хоста шудааст. риоя нашудани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми обозӣ, беназоратии волидон, талош барои дарёфти ҷасадҳо, қасди ҷони худ кардани сокинон ва бемориҳои равониро аз омилҳои дигару асосии маргумир дар обҳои кишвар номиданд. раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе аз боздошти гурӯҳе хабар додааст, ки ба гуфтаи ин ниҳод ба ворид ва паҳнсозии долларҳои қалбакӣ машғул буданд. раёсат бо нашри навори рӯзи 7 феврал хабар додааст, ки аз ду сокини 27 ва 31 солаи ноҳияи Шоҳмансур 82 доллараи қалбакӣ дарёфту мусодира карданд. ба иттилои ин ниҳод, боздоштшудаҳо асъори қалбакиро аз як сокини Ваҳдат, ки аз ӯ сардори гурӯҳ ном бурда шудааст, дастрас мекарданд. санҷиши мақомот маълум кардааст, ки долларҳои тақаллубиро аз хориҷи кишвар ворид мекарданд. ба иттилои пулиси Душанбе, гумонбарон рӯзи 30 январ 10 000 долларро бар ивази 30 000 сомонӣ аз раҳбари гурӯҳ харида ба муомилот бароварданд ва ҳоло раҳбар ё дастраскунандаи асъори қалбакӣ дар ҷустуҷӯ қарор доштааст. назари гумонбарон ва наздикони онҳо маълум нест. тибқи қонун нисбати ин афрод аз 8 то 12 соли зиндон пешбинӣ мешавад. мақомот аз шаҳрвандон даъват намуданд, ки дар ҳолати мушоҳидаи пули қалбакӣ ба пулис муроҷиат кунанд. дар ин фурсати барнома бахши якрӯз дар таърихро мебинем, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 9 февралро фаро мегирад. 9 феврали соли 1441 бар асоси бархе манбаъҳо шоири тоҷик Алишер Навоӣ таваллуд шудааст. 60 соли умраш асосан дар зодгоҳаш шаҳри Ҳирот, Афғонистони имрӯза кору фаъолият карда худро шогирди Абдураҳмони Ҷомӣ меномед. таҷрибаи бо муваффақияти кор дар дарбори темурёнро дошт ва ба хотири шоири дузабона буданаш баъдан сардафтари адабиёти классикии узбек ҳам баргузида шуд. муаллифи Маҷолису Нафоис, девони форсӣ, маснавии Мантиқу Тайр аст, ки баҳои баланди адабӣ гирифтааст.
9 феврали соли 2004 дар як ҳамлаи бегонаситезон дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия духтари муҳоҷирони тоҷик Хуршеда Султоноваи 9 сола ба қатл расид. дар ин ҳамлаи гурӯҳӣ падару бародараш бо ҷароҳатҳои ҷон ба саломат бурданд, вале дар бадани духтари тоҷик 13 захми курд сабт шуд. ин яке аз мудҳиштарин ҷиноятҳо бар асоси бадбинии миллӣ буд ки дар авҷи бегонаситезӣ дар ҷомеаи Русия рух дод. баъди ин ҳам ҳамлаҳо ба муҳоҷирон дар Русия кам нашуд. 9 феврали соли 2019 президенти Тоҷикистон қарори нави ҳукуматро имзо кард ки сабти такрории симкортҳои телефонҳои мобилро тақозо мекард. баҳонаи ҳукумат зарурати бар асоси шиносномаҳои нави биометрии пластикӣ сабт шудани симкортҳо ба хотири назорати беҳтар ва таъмини амният буд, вале ин талабот ба хотири хароҷоти такрориву муҳлати маҳдудаш норизоияти мардумро ба бор овард. аз он замон 3 дафъа муҳлати ҳатмии сабти номи симкортҳо тамдид шуд. шабона рӯзи ахир дар бархе аз бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзиши рубли русӣ каме поин рафтааст. 1000 рубли русӣ имрӯз 120 сомонӣ арзиш дорад ва $100 амрикоӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ ба 930 сомонӣ баробар шудааст. қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. бинандаи азиз, ташаккур барои ҳамроҳӣ. Навиди бомдодӣ буд бо чанд хабар. хабарҳои дигарро дар идомаи рӯз аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. хайр, то мулоқоти дигар.